Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату ба ҳама инсоне ки маро тамошо карданд, шунавидаанд. Бародарои ҳам видео ки ман кардастам, бовар дорам дар ҳар як тайта маъқул мешавад. Якта лайк, якта комментария мон ки ҳама чиз паҳн шавад дар ҳама. Ман бовар дорам ки дар ҳама кас ҳама чиз мешавад. Дар шумо як савол дорам бародар азиз, ман ҳозир дар ҳама чиз рӯпарӯ шудам. Ай ҳамад эҳтиёна хоҳиш ну кадом агар хоҳа марҳамат бикуна. Ҳама ёз ман сурат мемонам дар ҳами боло, як сурат мемонам. Нигаҳ кунед чия бародаро. Чӣ нависондаги аввал бо диққат гӯш кунед. Ҳами суратам дар ҳами ҷоз мемонам. Ҳами чизе ки ман дар ҳами ҷо мехонам, дар ҳами ҷо мемонам. Ба се нуқта дар маркази ин расм буда, бо диққат нигоҳ карда то 15 шуморед. Сипас ба девори хона нигоҳ карда ба як нуқта то 15 шуморед, бузурги Аллоҳро хоҳед дид. Ҳамин расме ки мебинед, расми Аллоҳ нависондаги дар мобайни се та нуқта. Ҳамин се та нуқта то 15 ҳисоб кунед дар девори хона бо диққат ба як чашм. Ҳамин ҳар чашматон хушрӯ нигоҳ кунед, номи Аллоҳро шумо мебинед дар девор. Бовар мекунем бародари азиз. Ин хеле видео то ҳол дар YouTube набуд. Бовар дорам ки нест, ҳамин чиз ман ҳозир дидам, бовар кардам дар номи Аллоҳ. Ман ҳама вақт дар бузурги Аллоҳ ҷонам, ман ҳама вақт ба Аллоҳ бовар дорам. Ба рӯзи қиёмат но гапаша гуфтесам бародари азиз, ҳамин мисол ғайриимкон буд ки мисол ман умед дида бошам дар ҳамин чиз. ҳамин хеле мешавад ки ман дар танаи девор ҳаминро бихонаму бинам номи Аллоҳро. Вақте ки хонед ҳамин се нуқта то 15 ҳисоб кардем ки дар байни номи Аллоҳ аст, хушрӯ ки нигоҳ кунед, бесен як 10 секунд 15 секунд бесен, як рӯшанӣ мешава мегирад дар девори хона. Светам дошта бошам мешава, бо светам хира кунед нигоҳ кунед. ҳозир нигоҳ кунед бибинед ва дар комментария бинависед оё шумо диден ё ки не бародари азиз. Иншоаллоҳ бовар дорам ки ҳар як кадоми шумо мебинем бародаро. Бовар мекунед да бихонед дар девор бибинед. Бо як борга мефаҳмонам. Ҳамин се нуқтае ки ҳаст дар номи Аллоҳ, номи Аллоҳ нависондага се нуқтае дар ҳамин сурат, се нуқтаро то 15 ҳисоб кунед, ба як точка чашмтона наканед ҳамин девор, чашмтона наканед, фақат як точка бихонед нигоҳ кунед, шумо номи Аллоҳро мебинед дар девор. Аввал як рӯшанӣ мешавад, баъд ҳамин номи Аллоҳ нависондаги мебурад. Боварам ки набинед бародари азиз, ҳамин чиз мешавад. Бо кадоме кад дар комментария абрат набуд бия бинависона ки ҳамин чиз ман дидам. воқеан Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон бошад. Аллоҳ худтон эҳтиёт кунед.